Узбекистана, с Бухары. Вот мы здесь в гостях были. Дилфуза Ҳикматова 2 ҳафта қабл бо 3 фарзанди хурдсолаш барои аёдати падараш ба Душанбе омада, ҳамакнун бо ҳавопаймо ба Бухоро меравад. Мегӯяд, омаду рафт бо мошин тӯли солҳои ахир барояш душвор буд. хеле хурсандам ки чунин хатсайри ҳавоӣ боз шуд. Хеле қулай аст, хусусан бо кӯдакон. Бо ҳавопаймо ба Бухоро меравем. орзу мекунам чунин дӯстӣ идома кунад. муборак хоҷаева бо чиптаи тӯҳфакардаи духтараш ба Бухоро парвоз мекунад, вале намедонад дар зодгоҳаш кӣ вайро пешвоз мегирад, зеро тӯли тақрибан 20 соли ахир ба аёдати наздиконаш нарафтааст. 20 лет я не была там, вот лечу, а сама переживаю. Намедонам ки маро пешвоз мегирад, зеро дар ин 20 сол хешовандони зиёди ман фафтиданд, вале ман наметавонистам ба маросими ҷанозаашон биравам. Акнун ки шароит фароҳам шуд, хешовандони зинда мондаамро мебинам ва чанд ҳафта меҳмони Бухоро мешавам. Увидим там уже. ширкати Somon Air имрӯз нахустин парвози ҳавопаймо дар масири Душанбе Бухороро анҷом дод ки нархи билет барои як мусофир 485 сомонӣ мебошад. Баъд аз таваққуфи 26 сола ҳамакнун ин севумин хатсайри ҳавоӣ миёни ду кишвар аст ки дубора барқарор мешавад. ин парвоз ҳам аз лиҳози иқтисодӣ, ҳам аз лиҳози иҷтимоӣ ва аз ҳама муҳим аз лиҳози сиёсӣ бениҳоят муҳим аст ва имсол соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст. барои ҷалб намудани бозам сайёҳони ҷумҳурии ҳамсояи дӯсту бародари мо ба кишвари мо саҳм гузорад. барқарор шудани хатсайри ҳавоӣ миёни Душанбе Бухоро дар ҳолест ки ҳафтаи гузашта ширкати Tojik Air нахустин парвози ҳавопаймо миёни Душанбе ва шаҳри Самарқандро аз сар гирифт. Somon Air низ ҳафтаи қабл парвозҳо ба шаҳри Тошкандро шурӯъ кард. мақомот мегӯянд дар назар аст аз рӯи тавофуқи миёни ду кишвар парвозҳо аз шаҳрҳои Кӯлобу Бохтар ҳам ба шаҳрҳои Узбекистон фаъол шаванд. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе.